салом дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Созен, нағзен, саломатиётон соз, фарзанду ҳама соз нағз. дӯстони азиз, ба чӣ кор бор машғулен? Ҳавоатон чӣ хелай? Дамо ҳавои хунук, зимистон. Ранги хунуки ози ами Германия ранги чӣ шидаге? Тарафҳои Россия хунук шидаге. Дигар созен, саломатиётон хубай. имрӯза влоги мо анамин тайёр кардани котлето влог мона тайёр кардани котлето кӯтоҳигап ки оғоз мекунем. иҷа боша ма бояд ки котлет кунам. чира холодильника нигоҳ кардам морозильника ки вай фарш камакак фарша гуфтам мамёра хай котлет кунам. чемам ма бисёр котлет мехарам. чанд намуд котлет мехарам. Котлети ранги сосиска барин мехарам. Котлети хеле кругли мехарам. чанд намуд котлет мехарам. барои ҳамон гуфтам ки кам кам худам тайёр кунам. чӣ хеле ами котлети хонагӣ беҳад ба маззае. хеле ки дар хона тайёр мекунӣ беҳад ба маззае хонагӣ. барои мо хостам ки котлетҳоро бигирам, фаршҳоро бигирам, котлет тайёр кунам. баъд дар ҷош бо насиб боша иншоалло ки мерам бо фарш мехарам ва ёрам котлет тайёр мекунам. хай нағзае мо чема морозильникат холӣ бидану чӣ бидан мегири котлет мекунӣ мемонӣ, пельмен мекунӣ мемонӣ. ҳозир ки курс ки мехонам бисёр вақт мисол ма курс даем духтаракон меоянд авқот тайёр нестай. нағзае мегири дар морозильник мемонӣ. вақте ки саросимаи ягон чи вақтат камтарака мегири сразу ай морозильник мегири тайёр мекунӣ. чизи тайёра мехӯрӣ роҳат. барои мо дӯстони азиз шумо метавонед намхел мисли ман заготовкаи зимистон кунед. намхел котлет кунед, пельмен кунед. хай чанд намуд чизое ки барои зимистон тайёр мекунӣ дар морозильник мемонӣ. ҳам кори худат осон мешавад, ҳам мисол ягон вақти саросимагӣ бо корат осон мешавад. беҳад чизи хубе. барои намин намхел мо фаршмона медонем дӯстони азиз, ма дар ин фарш фақат дами чӣ дохтагим приправа, ҳар хела приправа. хай ҳар кас ба мувофиқи дили худаш медозад, ба таби дили худаш приправа дохтагиму баъд пиёз тамом. дигар ягон чӣ кардаги нестем. не ки ҳамин чӣ қавайму фарш лад метӣ. вақте ки фарш чиши дигар вақти котлет кардан вай намекафа, тит намешавад, ҷидо намешавад. беҳад чизи нағзае. мисол ба ҳаст рӯзое ки хлеб нестай. бисёр одамо хлеб қатӣ мекунанд, хлеба тар мекунанд дар шир ё ки дар об. баъд дар дуруни фарш медозанд. акма гуфтам ки ба тарзи намхел осона ки кам харҷи кам расход тайёр кунам, нишон битам. бовар кунӣ ягон чӣ на ҳуй мешавад, на майда мешавад, на ягон чӣ мешавад. барое ки чӣ қалатш ки додӣ ҳеҷ чиш намешавад. сер пиёзакш кардам. инам хел дӯстони азиз, ҳозир ман ёра тайёр мекунам. дар патнос чӣ дохтам мондам, коғаз мондам. баъдан ҳам хел барои чӣ коғаз мондам гирифтанаш осоне. вақте ки ях ки мекунад дар морозильник ки монди ях ки кард гирифтанаш осоне. мегири сразу дар пакетако мегири бо дар морозильник абранда ҷош мекунӣ. тамошобини азиз бисёр раҳамо чой пурсиден. иншоалло ки ман фақат ба худо мерам аёдам мебирояд. чихел саросима меравам. вақте аст ки рӯзе аст ки мисол тез бирам биём барои кӯдаккорат ягон чӣ тайёр кунам ё ки хеле корои саросимада фаромӯш мекунам чӣ кунам. барои ҳамо ба насиб боша иншоалло видеои оянда ҳатман ман вай чоя бисёр чойҳо ҳастанд. не ки ман ҳамон чоя ҳатман сурат мегирам, видео мекунам, баҳри шумо пешкаш мекунам. намехел дӯстони азиз.
бинен дастам да овай да руғанай тар намекини ҳамиқа осони карданаш осону чия ки бе таърифи бе ягон чи байнем хел ягон чира мегирем шпашка ягон мисол ай шашлика ё ки ягон вилка ҳай ба чизе ки хтона осон меғалтама ба ми чӯе ки шашлик тайёр мекунӣ ба ҳамун шпашка гирифтам инам хел орошун додистам болошуна бовар кунем беҳад ба маза меояд баъд вай вид шунам ранги чизи магазинӣ омадан набинем акира мегирем да морозильник мемонем ма 1 соати 20 минут мондам бинен да 1 соати 20 минут чӣ хел хушрӯшидан бинем ҳамира мерай ай магазин мехарӣ мисол ма худам ҳамин мерам бовар ки чанд намуд мехарам мегӯям ки вақте духтарам омадан овқот тайёр набошад мегиран тесхчун мисол чӣ мекунанд жарид мекунанд мехӯранд барои ми чизи нағзай